ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки арӯза наворҳои моро аз канали Мошин Савдо тамошо мекунанд. Як бор дигар дӯстон, хуш омадед. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуба, нархҳои дастрасанд. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк гузора фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастад. Ба тариқи мо WhatsApp метавонед равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария бародаро нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем бародаро аз мошини фурӯшии бриллиансе ки соли балориш 2008 солай. авио мотор боша 1.8 литрай, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро, мошин дар шаҳри Москва қарор дорад. 300 000 рубл нархаш кадай. марҳамат шахсони харидор ба мошин дар Тоҷикистон буда гуфтай алишам мешаванд. хеле вариантҳо дошта бошем, пешниҳод кунед, мебинем. дар ҳамин рақамҳо бародаро WhatsApp ҳастай, метавонем ба тариқи WhatsApp-ам занг занед, муроҷиат кунем. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. Opel Astra F соли барориш 1997 сол, кузофи хэтчбек. авио мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш бародаро. балонош 80% документ дора, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи сангвор қарор дора. 25 000 сомон нархаш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 148 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш бо муомила дора, арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1996 сол, кузофи универсал. авио мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин мега кондисионер дора, газу бензин ҳардуш кор мекунад, краскаш навай. вақте мега краскаша нав задагем, то ҳозир худам ҳай накадагем соҳибаш. 4 балони нав дора. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега моторш садай дуд намекунад, ходовойшам 100%. фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Колхозобод қарор дора. 30 000 сомон бародаро нархаш кадай. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 183 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти бештар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 1997 сол, кузов хэтчбек. мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш бародаро. фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошин айни ҳол дар ноҳияи Рашт қарор дора. 30 000 сомон нархаш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 183 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем, бо камтар муомила мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra A соли барориш 1990, кузов седан. мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати кори қарор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест ай бародаро. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. мошин 12 000 сомон нархаш кадай соҳибаш. ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 71 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро, ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештарро марҳамат дар худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайк гузориро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Daewoo Nexi соли барориш 1995 сол, кузофи седан. мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест ай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтар қарор дора. 10 000 сомон нархаш кадай соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 59 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад.
марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барорӣ 1995 сол. Объем мотор боша 1.8 литр. Сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Гази евро 4 задагӣ, документош навай гуфта фурӯхта мешавад. Мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе дӯстон 32 000 сомон нархиш кадаи соҳибаш. Ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 190 000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Leganze соли барорӣ 1997 сол. Объем мотор боша 1.8 литр. Сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин гуфта ҳолаташ миёнай, яксола ҳуҷҷат дора, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 9600 сомон бародаро нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 57 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо савдо мешавад. алиш ҳам мешавад гуфта вариант то дошта бошем пешниҳод кунем. марҳамат шахсони харидор дар ми рақамҳо WhatsApp ҳастай метавонем ба тариқи WhatsApp муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Tico соли барорӣ 1996 сол. кузофи минивен. Объем мотор боша 1.1 литр. Сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш. стойкаш садай, варид нестай, кафидагирам надора. гарантияш қатӣ. Задагиам нестай мошин 4 баллони 90% дора, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Хуҷандай 14 000 сомон бародаро нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 83 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта камтар арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Lacetti соли барорӣ 2005 сол. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш автомат. мошин гуфта нахадуя кузуфиш тозай, моторш масалан намехира, задагӣ, кафидагӣ надора, хадавоиш камтар кор дора, хасмотор яксола ҳастай, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Саравшан бародаро қарор дора 26 000 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 154 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта камтар муомила мекунем арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-класс соли барорӣ 1993 сол. объем мотор бошад DVD литр. сӯзишворӣ бошад дизелай, коробкаш механика. мошина гуфта техас моторш то моҳи сентябра ҳастай дар ҳолати хубай мошин хадавои кузов мотор ҳамаш 100% фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Ҷабор Расулов қарор дора бародаро 30 000 сомон нархиш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 183 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барорӣ 1998 сол. кузофи седан. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини холик, коробкаш механика. мошин нахаду ҳуҷҷат надора, тамом. дига ягон проблема надора, фақат мешини ҳаиш мекунем. фурӯхта мешавад. ин ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 28 500 сомон нархиш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 174 000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо камтарак муомила дора. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барорӣ 1994 сол. объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш бародаро. моторш 100%, хадавоишам садай, коробкаш ҳам 100%. ҳуҷҷатҳои солона дора, самбуфер задагиай, баллонҳош навай. аклиматори нав дора, мошин созай, фақат мегирӣ, ҳаиш мекунӣ. фурӯхта мешавад. ин ҳол мошин дар шаҳри Душанбе 14 500 сомон бародаро нархиш кадай соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 88 000 рубл мешавад.
خریدار انیق باشفته معامله میکنیم با ارزان میشود. مرحمت شخصانی خریدار برای معلومات پورا و انیق‌تر رقم‌های صاحب ماشین در روی اکران شما. فقط شخصانی خریدار انیق گفته زنگ زنین، بیهوده زنگ نزنین. و دوستان عزیز در همین جا امروز اعلان‌های ما مثل هر وقت به انجام میرسه. رحمت که نورت تا آخرت تماشا کردین. زنده باشین برادرها، دستگیری ما را فراموش نکنین. ما هر روز اعلان‌های نو به نوع ماشین‌های فروشی داریم. تا نواری آینده در هر کی جای باشین خودتون احتیاط کنین. خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.